Дар барномаи Ахбори Озодӣ аз ҳодисаҳои охири ҷаҳон ва Тоҷикистон хоҳем гуфт. Салом, бинандаи азиз. Имрӯз 25 апрел аст. Таваҷҷӯҳ кунед ба муҳтавои барнома. Садамаи мудҳиши дигаре дар Кӯлоб ҷомеаро такон дод. Худраве бо суръати баланд бо нақзи қоидаҳои роҳ ба мошини мусофирбар бархӯрд. Дар 2 ҳафта беш аз 10 духтари ноболиғ дар Тоҷикистон нопадид шуданд. Духтарони наврас куҷо мешаванд? Фикр мекунанд, ки агар аз хона берун шаванд, агар ҳамин мушкилии онҳо яктарафа мешавад. Бузак бузак намур, ки баҳор меояд. Донишмандони Хуҷандӣ бовар доранд, ки дарахтони ороишии магнолия, ки пажмурда шудаанд, соли оянда гул хоҳанд кард. Бори аввал шунондан ба як бор баргаша мепартояд ва аз нав барг мебурад. Дар роҳи Душанбе Хоруғ дар маҳаллаи Хирмани шаҳри Кӯлоб садамаи мудҳиши нақлиётӣ рух додааст. Дар наворҳои дурбинҳои назоратӣ дида мешавад, ки мошин бо суръати баланд муқобили роҳ баромада ба мусофиркаши хурди тангем бармехӯрад. Ин ҳодиса дар роҳе рух дод, ки соли 2023 ҳудуд 1 километр поинтар аз он мошини боркаш тормозаш аз кор баромад ва чанд мошинро пахш кард, ки дар натиҷа 10 тан ҷон бохта, 11 кас ҳалок шуда буд. Ҷузъиёти ин ҳодиса дар гузориши ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода. Лаҳзаи бархӯрди мошинҳоро дар шаҳри Кӯлоб дурбинҳои назоратӣ сабт кардаанд. Дар наворҳо дида мешавад, як мошин бо суръати баланд ва дар самти муқобил баромада аввал бо мошини рӯ ба рӯяш сар ба сар мезанад, сипас бо тағйири масир ба мошини дигар бархӯрда чапа мешавад. Ин тасодуф баъд аз нимарӯзии 24 апрел дар маҳаллаи Сайдалӣ Вализода, маъруф ба номи Хирман, рух дод. Маҷрӯҳ шудани ба камияш 2 нафар дар ин тасодуф маълум шудааст, аммо шумораи умумии осебдидагон номаълум аст. Шоҳидон мегӯянд, ҳар се мошин, ки сахт шикастидаанд, мусофир доштаанд. Бино ба иттилои дарёфтӣ, ронандаи 2 мошине, ки аввал бо ҳам бархӯрдаанд, дар беморхона бистарӣ ва вазъи сиҳатии онҳо вазнин арзёбӣ шудааст. Аз онҳо Муҳиддин Олимови 30сола ва Амирҷон Давлатови 31сола ном мебаранд. Ба гуфтаи табибон, ҳар ду бо осебҳои мағзи сар, қафаси сина ба бемористон оварда шудаанд. Сабаб ва ҷузъиёти дигари ин тасодуф дар роҳи Кӯлоб Шамсиддини Шоҳинро мақомот ҳанӯз шарҳ надодаанд, вале корбарон ҳаракати мошинро дар самти муқобил сабаби сонеҳа мешуморанд. Имомхатиби масҷиди марказии Кӯлоб дар намози ҷумъа аз ин тасодуф ёдоварӣ шуда, ба риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва ҷилавгирӣ аз чунин воқеаҳои мудҳиш таъкид кардааст. Вай аз ронандагон хостааст, ҷони худ ва мусофирони дигарро зери хатар нагузоранд. Дар солҳои ахир чунин садамаи маргбор дар роҳҳои Кӯлоб расонаӣ ва пурсарусадо шудааст. Пурқурбонитарин тасодуф садамаи мошини боркаш дар шоҳроҳи Душанбе Кӯлоб Хоруғ буд, ки дар натиҷаи он 10 кас ҷон бохта, 11 нафар маҷрӯҳ шуданд. Садамаи ахир ҳам дар масофаи начандон дур аз ин роҳ рух додааст ва ба гуфтаи ронандаҳо, як мушкили асосӣ дар ин роҳ ин аст, ки дар канори он мағозаҳои бузурги масолеи сохтмонӣ қарор дорад ва бисёре аз мошинҳои боркаш, ки ба ин ҷо меоянд, роҳро банд мекунанд. Суръати баланд, дар ҳолати мастӣ рондани мошин ва ба эътиноӣ ба қоидаву қонуни ҳаракат дар роҳ, донишу таҷрибаи ками ронандаҳое, ки гуфта мешавад шаҳодатномаи ронандагиро харидаанд, ва ба самти муқобил баромадани мошинҳо аз сабабҳои дигари тасодуфҳои маргбор дар роҳҳои кишвар дониста мешавад. Ба иттилои расмӣ, соли 2024 зиёда аз 550 нафар дар Тоҷикистон дар тасодуфҳои нақлиётӣ ҷон бохтаанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамарӯза акси духтарони ноболиғ нашр мешавад, ки гум шудаанд ва наздиконашон онҳоро ҷустуҷӯ мекунанд. Танҳо дар 2 ҳафтаи ахир аз нопадид шудани беш аз 10 духтар хабар нашр шуд. Аксари онҳо духтарони аз 14 то 16 сола ҳастанд. Хушбахтона бештари онҳо дар як муддати кӯтоҳ пайдо шуданд. Шаҳлои Абдулло ва Абдуғанӣ Абдуваҳоб сабабҳои нопадид шудани духтарони ноболиғро ҷустуҷӯ карда, ин гузоришро таҳия намуданд. 46 дар Ваҳдат, дар Роғун, дар ҳама ҷо бачам мера мегардам, қити нами. Набераи холаи Моҳибиён баъди 2 ҳафтаи ҷустуҷӯ пайдо шуд. Моҳибиён як рӯз пеш аз ёфт шудани набирааш, ки пулисро ҷустуҷӯ мекард, ба мо чунин гуфта буд. Рӯзи 11 бачам саати нами 11 буд. Ман ай хона баромадам, бачам гуфтам, ки шумо таваққусотона бишӯен, авқот кунед, хонадоротон тоза кунед, ман мерам ҳамин нафақаи бобитона мегирам, мегардам, меом. Ҳамин рафтум, бачам, ман як саат ҳаял накардам, ҳамин 12 да хона омадам, ки наверо дар миҷаба. Гуфтум, фаришта мо ку? Ба хоҳараш гашт, аксани ма гуфта, ки биби гуфта, Ин авхот павхот кард, хондорор ҳамаро руфта, гуфта, либосоша таҳ кард, гуфта, ҳамин хони, ҳамин ҷои ховш даромад, мега, гуфт ки ман магазин мерам. Гуфтум ки магазин чида мера? Гуфт, я мерам, ман меом. Сабаби аз хона берун рафтани Фариштамоҳи 17сола ва дар куҷо будани ӯ таи 2 ҳафта алҳол маълум нест. Ӯ ва наздиконаш ҳоло бозпурсӣ мешаванд. Дар ин байн пулис як духтари дигари низ 17сола, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Шамсия Шаҳбозодаро беш аз 10 рӯз мешавад ҷустуҷӯ дорад. Ин наврас бегоҳи 13 апрел аз хона берун рафта, то ҳол бенишон аст. Даври якумае ки ҳамин хел мақсад ба ҳамин кор гирифтор шуда баромаду, дигар на хат, на хабар, ақаллан ягон ҷоам, ягон дастгоҳ хати занг задау чӣ карда, моро ма ҳастам ё чӣ гуфта, чӣ накард, ҳамин дар мақсад ғам мехӯри инсон. Ин ду духтар танҳо наврасоне нестанд, ки рӯзҳои охир нопадид шудаанд. Танҳо дар моҳи апрел пулиси шаҳри Душанбе хабари гум шудани 10 наврасро нашр кард. Ҳарчанд баъзе аз онҳо бо гузашти чанд рӯз ёфт шуданд, сабаби бенишонии онҳо гуфта намешавад. Корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ онро ба эътироз аз вазъи хонавода, бемаърифатӣ, фиреби ҳамсолон, бадахлоқӣ, моҷароҷӯӣ ва ғайра бастагӣ медиҳанд. Равоншинос Наргиз Тоймастова аз хона рафтани наврасонро ба чандин омил рабт медиҳад. Пайдо шудани хоҳиш новобаста будан аз падару модар, яъне ки вақте ки наврас мехоҳад аллакай ба таври худ ҳаракат кунад, корҳои худро пеш барад, бисёр вақт аз тарафи волидон чӣ кор карда мешавад? Иҷозат дода намешавад. Ва албатта ҳаст онҳое ки беҳад озодапарастанд, озодипарастанд ва онҳо наметавонанд ҳамин чизро тоб оварда, фикр мекунанд, ки агар аз хона берун шаванд, агар ҳамин мушкилии онҳо яктарафа мешавад. Дигар мавзӯъ, албатта, ин мавзӯи ҷавонӣ, ин мавзӯи ошиқ шудан, меҳру муҳаббат пайдо кардан, ба эҳсосот дода шудани духтаро ҳаст. Бинобар эълонҳои ниҳодҳои умури дохилии Тоҷикистон, эҳтимол меравад, ҳар сол то 1000 нафар гум шуда, тақрибан зиёда аз ними онҳо ёфт шудаанд. Гумшудаҳое низ ҳастанд, ки бо гузашти солҳо аз онҳо нишоне пайдо нагаштааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Дар шаҳри Оши Қирғизистон панҷ нафар бо иттиҳоми ҷалби шаҳрвандон ба ҷанг дар Украина боздошт шуданд. Яке аз онҳо корманди «Русский дом», маркази фарҳангии Русия, ва дигаре корманди ҳукумати ин шаҳр будааст. Шахсияти се тани дигар маълум нест. Ин дуюмин ҳодисаи пурсарусадо дар Қирғизистон аст, ки бо вуҷуди эълони садоқат ба Москав аз пайвастани шаҳрвандони худ ба артиши Русияро барои ҷангидан дар Украина Бишкек пешгирӣ мекунад. Каюмарс Ято гузориши «Настоящее время» ро тақдим мекунад. Додгоҳе дар шаҳри Бишкек эълон кард, ки қарори ҳабси чор сокини Ушро бо гумони ҷалби шаҳрвандони Қирғизистон барои ҷангидан аз ҷониби Русия ба зидди Украина содир кардааст. Номи ду тани онҳо рӯзи 23 апрел эълон шуд. Наталья Секерина, корманди «Русский дом», ва Сергей Лапушкин, корманди ҳукумати Уш будаанд. Наталья Секерина аслан рӯзноманигор буда, дар шаҳри Уш, бузургтарин шаҳри ҷануби Қирғизистон, зиндагӣ мекунад. Солҳои охир ӯ дар хадамоти матбуотии «Русский дом» дар Уш кор мекард. Бовар дорем, ки ҳуқуқи корманди мо ҳифз ва амнияташ кафолат дода мешавад. Умедворем, ки тафтишот мӯйро аз хамир ҷудо мекунад. Пешопеш хотирнишон мекунам, ки Маркази фарҳангии Русия дар доираи созишнома миёни Русия ва Қирғизистон тибқи қонун амал мекунад. Дар аксҳо дида мешавад, ки Сергей Лапушкин, корманди ҳукумати Уш, низ дар чорабиниҳои «Русский дом» фаъолона ширкат мекардааст. Пас аз боздошти Лапушкин суоле пайдо шуд, ки чӣ тавр як корманди ҳукумат ба чунин кор ҷалб шудааст. Ин як ҳушдори ҷиддӣ аст, ки сохторҳои давлатӣ дар баробари нуфузи кишварҳои дигар осебпазиранд. Ош, бузургтарин шаҳри Қирғизистон, як минтақаи муҳими стратегӣ аст ва ҳар гуна таъсири беруна дар ин ҷо ҳамчун таҳдид ба амнияти миллӣ арзёбӣ мешавад. Сиёсатшинос Эмил Ҷураев мегӯяд, мақомоти Қирғизистон аз ибтидо ширкати шаҳрвандони ин кишварро дар ҷанги зидди Украина ҷиддӣ гирифтаанд. Ҳарчанд Бишкек дар аксар масоил ба Москав садоқат нишон медиҳад. Барои кишвари мо ин як масъалаи муҳими сиёсӣ аст. Агар ба Москав ҳам хуш наояд, бояд дарк кунад, ки мо чунин беадолатиро қабул надорем, ки дар кишвари мо одамони марбут ба маркази Русский дом шаҳрвандонро ба ҷанг ҷалб мекунанд. Остальные двое человек участвовали в таких делах. Додгоҳ қарор кард, ки гумонбарон то рӯзи 17 июн дар ҳабс мемонанд. Агар гуноҳашон исбот шавад, бо иттиҳоми ҷалб ба ҷанг онҳоро аз 7 то 17 сол зиндон интизор аст. Барномаро бо гузорише аз шимоли Тоҷикистон идома медиҳем. Даҳҳо ниҳоли ороишии магнолия дар маркази вилояти Суғд хушку пажмурда гаштанд. Ин дарахтҳо тақрибан аз 100 то 1000 доллар арзиш доранд. Онҳоро пеш аз сафари раҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон ва Ӯзбекистон шинонда буданд. Дар ҳоле ки баъзе аз сокинон аз хушк шудани дарахтони аврупоӣ гаронарзиш ба ҳайрат афтоданд, масъулони ободонии шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ҷои нигаронӣ нест. Чӣ гуна? Фарзон Муҳаммадӣ тафсилот дорад. 300 дарахти магнолияро чанд моҳ пеш аз Италия ба Хуҷанд оварданд, бо умеди он ки сабз ҳастанду роҳҳои марказиро зинат медиҳанд. Ҳоло баргҳояшон зарду пажмурда шудааст. Ин ҳолат баъзе аз сокинонро ба ҳайрат овардааст, аммо масъулони идораи ободии шаҳр мегӯянд, барои ҳифзи ниҳолҳо тамоми чораро мебинанд. Мо қоидаи технологияш ки гуфтагиш торф кади, компост кади, ҳолати маҳаллӣ компост кади гайку, ҳамон шинонгу мо шинондагӣ ва як ҳамаша ду бор карнавин додагӣ, як бор сирком. Ин чиз мутобиқ шуда, барга ва барги кӯни мепатоб, ҳама хушкиша патофта нав мебурорад, аллакай буровардагишам ҳай. Маъракаи шинондани дарахтони магнолия дар Хуҷанд дар охири моҳи феврали имсол сурат гирифт. Дар рӯзҳои омодагӣ ба сафари раҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар маркази вилояти Суғд. Маълум нест, ки чаро барги дарахтони аврупоии зоҳиран гаронарзиш дар муддати кӯтоҳ хушкидаанд. Боғпарварон мегӯянд, дарахтоне ки аз кишвари дигар оварда мешаванд, бояд ба муҳити зист мутобиқ карда шаванд. Ҳамин таҷрибаи ман ҳамин мобайни уже чорум сол рафтааст, шунонда шуда, ки нишон дод, ки ин дарахт чӣ буд, дарахти бад не, дарахти хушрӯ, дарахти хушсифат, зимистон, тобистон сабз менамод, ороиши дуруст. Лекин бори аввал шинондан ба як бор баргаша мепартояд ва аз нав барг мебурорад. Баъзеаш акун намедонем сабаб чиз, мо намедонем, ку омӯзиш кардагӣ мо не. Баъзеаш баргаша партофту, танаш хуш шуд, лекин аз поёнаш нарх зада стол танаи набаровард. Мана ки ҳодисаҳоям ҳаст. Дар ҳоле ки мусоҳиби мо гуфт, магнолия ба мисли арча ҳамеша сабз асту дар баҳор гулу накати зебо дорад, ҳоло дар боғҳои Хуҷанд танҳо намои сӯхтаву пажмурдаи он намудор аст. Аввалин дарахтони магнолияро зиёда аз 10 сол пеш дар пойтахти Тоҷикистон шинониданд. Он замон нархи ин ниҳолҳо дар байни сокинону меҳмонон баҳсҳоеро ба миён оварда буд ва гуфта мешуд, ки арзиши онҳо ба даҳҳо ҳазор сомонӣ мерасад. Ҳоло низ чунин баҳс ҳаст, чун роҳ аз Италия то Хуҷанд дур асту ҳамлу нақли бор ҳам арзону осон нест. Намояндагони ҳукумат мегӯянд, дарахтони магнолияро соҳибкорони маҳаллӣ оварданд, вале нархи онро ошкор намекунанд. Фарзо Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Шумораи қурбониёни ҳамлаи Русия ба пойтахти Украина ба 12 кас расид. Намояндагони шаҳрдории Киев хабар доданд, ки маъмурони наҷот ду ҷасади дигарро аз зери вайронаҳо пайдо карданд. Ба иттилои хадамоти давлатии ҳолатҳои фавқулодаи Украина, дар пайи ҳамлаи ҳавоии нерӯҳои Русия ба шаҳри Киев 90 каси дигар маҷрӯҳ шудааст. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Икс пайдо кунед. Худо нигаҳдор.